Ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Имрӯзам барои шумо распродажаи папилони дубайский гули дилча ва аждаҳор меган сангои хамелеон қатӣ якм сорти тоза қатӣ марҳамат бибинем. Ё хеле кӯз шумо дидестин сангшон хамелеони тоза ҳай мисоли 50 та ҳаста, як 50 та либоси тоза ҳамаш новинка. Нархшон 90 сомон. 90 сомон ё 150 сомон дона дан 150 сомони 140 сомони фрухтестан. Марҳамат 90 сомон 5 та бигирен 90 сомони дона 100 сомон ай. Марҳамат ин аввалаш тамошо кунен хушрува гулои новинка 100%. шумо метавонед ки фақат скриншот кунед парта ин гули гулошона бибинед ё тозаҳан ё распродажаи бозори корвонам бошанд хеле тозаам чӣ нестанд. мисол витрина мондагии ҷазир сияҳ мисол чӣ надоранд. марҳамат бибинед сангошон якм сорти хамелеон ай. марҳамат кадомида ки дар кор мешавад метавонед шумо фақат скриншот мекунед мепартоед. ҳам чизое ки шумо дидестин ба дараҷаи олӣ тозаҳака витрин мондагӣ вообще нестанд. ина гулои чишам ҳастай компютерам ҳастай гулои понбархиам ҳастай. марҳамат кадомида ки маъқул мешавад фақат скриншот мекунед шумо маъқулотуна мепартоед. ина гули зарчам ҳастай ина гули компютер сангошон ҳозир бозорда камтарак нарха арзон кардагиянд чӣ ба ки сангои пластмас мезананд пластмас задестанд барои ҳамин 10 сум арзонай одамо фикр мекунанд ки тамом дига уже арзонай баъд мераванд мебинанд ки уже гули пластмасай аё шишаанд хамелеони тоза шиша ина ҳозир мо бобо ай пештар мегирем шумода ина бибинед фарқият ҳаста дига акнед шиша шишаҳай вай пластмас пластмасай. мисол вақте ки мехарем баъд шумо мефаҳмед ай пеш вақти хариданда пластмаса намефаҳмед шумо барое ки навишта хеле тоза акай блеск метавад неки ҳам як рӯз пас уже ҷазир мешавад. марҳамат кадомида ки маъқулай ҳамин чизое ки мо шумода нишон додистем якм сорт дубайский 90 сомон агар 5 та бигиред хеле як дона ду дона 100 сомон 120 сомон. ина гули ромбик ҳаста иҷада ба ина гули зардак ина бо гулош аҷиботам гулошонам фасонам худошонам ба дараҷаи олӣ зурам баъд норма задагиай сангаш бисёр задагиай санги кам нестай хаяки видеода мумкин натовасоз лекин нигоҳ кунед хай бо мо ай пештар мегирам ина бибинед сангоша чиқадр сангаш бисёрай баъд ай сангшам зависид мекунад цена як хело кам задагиам арзон метам неки ё норма задагиам баъд санги оригинал ки ҳастай материал видиш хушрӯ меброяд. марҳамат бибинед сразу кадомед ки мисол мехоҳед мо шумода доставка мекунем доставка тамоми ҷо дорем тамоми шаҳрҳои россия ноҳияҳои тоҷикистон. марҳамат шумо фақат скриншот кунед партоед. ин барои духтаракҳой ин барои ҳамаи маркаи духтаро мешавад. чизе ки шумо дидестин пака ҳаст. чизе ки ҳозир ами шумо дидестин ами кадомида ки маъқул мешавад чӣ ба ки ё распродажан каман як донаи мондагиан мисол метавонед ки шумо тестар заказ кунед ки соҳиби ҳамин чизо шавед. боқи сарбаланда обод бошен ами кадоме ки ҳами видеоро тамошо мекунад меҳнати моро қадр кунад якта лайк мемонед баъд вақте ки лайк мондед шумо ҳамин чиз баланд меравад боло меравад одамо тамошо мекунанд харидорӣ мекунанд шумо ҳам савоб мегиред. барои ҳамон лайка шумо фаромӯш накунед. боқи сарбаланду обод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед.
иншоалло бо паго видео мешавад дар бораи папилинои бесанги гулмайда. саломат бошен. видеои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳафиз.